ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Навбори навбатӣ духтарако аз бозори Корвон тарафи пажарка байни 4-му 3-м дарвоза меша. Ин тараф 3-м дарвоза, аз ин тараф 4-м дарвоза. Якм ряди магазинои шишагӣ духтаро. Анамин магазини Нижний Бельё, Виктория Секрет. Нархошон бовар кунен арзонай, баъд ҳама қадар интихобшон бисёрай. Доставка доранд. Ма рақамашона мемонам, касе да доставка дар корай марамат метавонанд ки нависеншона доставка доранд. Якм ряд духтарако аз 3-м дарвоза мешавад ворид гардед, аз 4-м. Якм ряд 126-ум магазин. Марамат ози воридаш мегардем, машмода якчанд ваёшона нишон метим. Борошона нишон метим, нархошона мефаҳмонам. духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмассӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунен, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дигар, ин хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомон да дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳарака ози ма мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рублай. Дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нави. Ина духтарако 126-ум магазин. Чӣ хеле гуфтум, нархошон арзонай. Ҳама намуд пижама, ҳама намуд начнучка, мисол хулоса ҳама чӣ доранд. Аз Нижний Бельё ҳамаи чӣ ҳастай. Баъд медонен пижамаошон аз 50 сомон сар мешава. Инчунин интихоби васеъ барои арӯсояй. Шумо нависеншона дар WhatsApp-шон, бо шумода сурат мепартоянд. духтарако, ҳам барои званои ҳомиладорам беҳад интихоб бисёрай. Ина пижамашам, анамин бузгалтирошам, хулас ҳамаи чӣ доранд. Марамат нархошон беҳтарин нархояй. Маечко аз 20 сомон сар мешава. Аз 20 сомон сар меша то 70 сомона, баъд бо туничкоо доранд. ва ё чанд аз чанд сар меша? Ана ва ё боша аз 50 то 100 сомона. Ана купальник, ана баъд купальникои вай дорен маҳкам буркини. Духтарако духтаро купальникои маҳкам шумо мепирсиден, аз ваям доранд. хулоса борошона бинен чихе интихобаш бисёрай. Мана як бор бо хушрӯ нишонтон тим. рақамашон ҳаст дар рӯи экран тамошобино. шумо нависеншона бо шумода доставкара мефаҳмонанд. мана доставкаям доранд. ана баъд духтаро бузгалтирошон аз 30 сомон сар мешава. мана то 150-200 сомон комплектои фасон доранд. хулас ҳамаи чӣ барои занҳо. ана баъд ана ин моделора мепирсанд духтарои мо. марҳамат занҳо аз чанд сума сар мешан ино? Кожниё 150 то 300 сумая ва ё кожа Турция. Аҳа. Турецки ва ё духтаро пиньярову намхел. Ана ино 150 сума? 120 сомон нахи комплекто доранд. хулоса моделош бисёрай тамошобино. Она набор чанде? Танис живота. Ҳа. Ҳама моделош ҳастай дар ва ё Instagram дам ҳастай ҳама ва ё. духтаро страничкаям доранд дар Instagram. 200 сомон даям комплектчон. ҷада инчунин брукои фасон дорам, брижа. Ино ай чанд сум сар мешаванд? Мана.
любой намуд. ҳама намуд брижаву брукои фасон. Драп ҳастай, велюр ҳастай, На, любой намуд. касседа дар кор боша. Нархошон ай чанд? Москва мерам ку, ҳамун да ғалсай друношон, да кожа дорем друнош. Турция ҳама друнош ваяй, утеплёнияй. беҳад хушрӯ духтарако бинен. Бо ай пеш биёен бинен, бо нақстар мешава. баъди комплектора бинен охе. пижамои туркӣ. мана чӣ тавре гуфтум барои арӯсо интихоби хеле зиёд доранд. ина Виктория Секретои оригинал касседа ки дар кор боша. марамат метавонен ки дархост кунен, шумо доставка кунанд. ино нархош чанд сомон? не мисол Ё 150 Турция. турецки 150 сомон велюровый будай духтарако. чӣ тавре гуфтум аз 50 сомон сар мешавад. Виктория Секретоҳо. мана Ё 100 сом сар мешаванд то 200 сомонай. инаи намудо ай 100 сомон то 200 сомонай. а 50 сомонаҳотон чӣ хелея? 50 сомона начнушкаи холияй. аҳа начнучко ҳастай. хулоса духтарако качествои нағз мепурсидед. хеле боз буд ки шумо пурсидеста буден ки ягон нуқтаи савдора тавсия тиен ки ана мехе пижамои фасон нижни билои хушрӯ дошта боша. марҳамат бозори Корвон биёен духтарако. тарафи пажарка байни 3-му 4-ум дарвоза 126-ум магазин. ряди магазинои шишагӣ мешава. интихобшон хеле зиёда духтаро. мана ҳама намуд пижама начка ҳастай. мана чизе ки хоҳен. комплектои хушрӯ дорам барои занҳо. Барои ҳоҷиё майкал чизои сафед ҳоҷиё дар. ана барои ҳоҷиё низ ласинову майкои сафед ҳастай. иҷа метавонен ба ҳазур омада интихоб кунен. ба ҳазур нархошон беҳтарин нархҳоай ба сифатошон хубай. борои туркӣ аксарияташ борои турецки тозае духтаро бо нархи арзон. ҳамин нархе ки ино ҳозир додестиян оптовида бисёр вақт ҳамин нарх метиян. аммо ино шумо дар иҷа шумо нархи оптовира яктаям харен ҳамин нархи оптови мегирен. мана бинен размероям размерои калонам дорана. майдаям доранд. бисёр вақт ҳамин пижамои калон надоранд. бисёр вақт интернет магазинора мепурсӣ ё нуқтаи савдора. аммо иҷада ҳастая Любой размер дар. ҳамаи размеро ҳаст духтаро. ба ҳазур биёен интихоб кунен. инчунин ласинои туркии новинка омада. иёра бинен. ё чанд сум? Ё 130 сомонай ҳамаш ҳам тёплиш дорем, ҳам тунакакаш. мана турецки ласина касе дар кор боша 130 сомон 180 сомон штагая маҷуда озих ина муд ласино. мана мо вообще акция кадестем ози. на духтаро метавонен ки омада ай пеш тамошо карда интихоб кунен борои мехостагитона. барои борошон арзонай.